Сархати хабарҳо. Довталабони шаҳрвандии Русия камтар шудааст. Маҳдудияти нерӯи барқ расман ҷорӣ шуд ва интиқоли ҷасади ҷавони тоҷик ба ватан. Салом, бинандаҳои азиз. Барномаи навиди бомдодӣ аст, ки аз Душанбе тақдими шумо мешавад. Имрӯз 1 феврал аст. Агентии обу ҳавошиносӣ хабар медиҳад, ки бинобар гарм шудани ҳаво ва ба амал омадани бориш аз 31 январ то 2 феврал дар ноҳияҳои кӯҳӣ хатари фаромадани тарма ва рехтани сангҳо зиёд мешавад. Дар робита ба ин Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз шаҳрвандон ва меҳмонони кишвар хоҳиш кардааст, ки аз сафар ба минтақаҳои тармахез худдорӣ намуда эҳтиёткор бошанд. Кумита ба ронандагон тавсия додааст, ки ҳангоми сафар аз ҳолати роҳҳо бохабар бошанд ва фосилаи муқарраршудаи ҳаракати байни мошинҳоро риоя намоянд. Ширкати барқи тоҷик эълон кард, ки шурӯъ аз имрӯз 1 феврал дар саросари кишвар маҳдудияти интиқоли нерӯи барқ ҷорӣ хоҳад шуд. Ин дар ҳолест, ки 2 ҳафта боз мардум аз камбуди гармиву рӯшноӣ шикоят мекунанд. Масъулони барқи тоҷик рӯзи 31 январ дар эъломияе гуфтанд, тасмим ба афзоиши талабот ба барқ ва сарфи зиёди оби обанборҳо рабт дорад. Ба гуфтаи онҳо, дар моҳи январ ҳаҷми хароҷоти об аз обанбори нерӯгоҳи Норак афзоиш ёфт. Масъулин вазъи пешомадаро ташвишовар хонданд ва гуфтанд, ки дар сурати наандешидани чораҳои иловагӣ дар аввали моҳи март норасоии нерӯи барқ шиддат хоҳад гирифт. Тасдиқи дурустии ин гуфтаҳо аз манобеи дигар имконнопазир аст. Зимнан, мақомоти Тоҷикистон аз ифшои омори фурӯши барқ ба Афғонистон худдорӣ карданд. Дар ҳоле ки солҳои гузашта ширкати барқи тоҷик маълумот дар бораи фурӯши барқ ба ин кишвари ҳамсояро расман эълон мекард. Таҳлилгарон мегӯянд, мақомот ба хотири танқидҳои зиёд дар дохили кишвар намехоҳанд маълумот дар бораи фурӯши барқ бо Афғонистон расонаӣ шавад. Муллораҷаб Юсуфӣ гузориш медиҳад. Он созишнома дар давоми соли 2021 ба пуррагӣ ба тавсиб расид, ба имзо расонда шуд. Инчунин барои бо мақсади содирот дар соли 2022 шартномаи нав бо созишномаи иловагӣ дар ҳаҷми зиёда аз 1,5 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ ба имзо расонда шуд. Як сол пеш раиси ширкати барқи тоҷик омори фурӯши барқ ба Афғонистонро эълон карда буд. Аммо имсол мақомот ҳозир нестанд, ки ин маълумотро ифшо кунанд. Ҳамин содир барқ ширкат гузаштем, ин эҳтимолӣ мебошад, чунки мо тавассути 2 хати интиқоли барқ 120 киловолт мо энергияи барқ содирот месозем. Чунки пеш аз ин қайд кард гузаштем, мо тавассути хатҳои интиқоли барқ 220 киловолт танҳо дар фасли тобистон, ки ҳаҷми зиёд эҳтимолӣ дар бар мегирад, ин муқаррар карда мешавад. Аммо дар фасли зимистон, чунки қайд кард гузашта будем, то 40-45 мегаватт инам вобаста бо нигоҳдории ҳамон таҷҳизот дар ҳолати корӣ ва он вобаста бо ки тавозуни обу энергетики мо имкон намедиҳанд, ки мо дар фасли зимистон ҳаҷми зиёди барқ ба ҷануби Афғонистон содир кунем. Сарфи назар аз пурсишҳои ба такрори хабарнигорон, раиси ширкати барқи тоҷик нагуфт, ки имсол барқ ба Афғонистон бо кадом нарх фурӯхта мешавад. Масъулини ширкати Брешно ҳам ба тамосҳои мо посух надоданд. Ним сол пеш барқи тоҷик эълон кард, ки ширкати Брешно аз онҳо 28 миллион доллар қарздор аст. Аммо ҳоло мақомот ҳаҷми қарзи ширкати афғонистониро ҳам дигар ифшо намекунанд. Пардохтпазирии ширкати Брешно беҳтар гардид ва як қисми маблағе, ки аз қарздории солҳои пеш ба амал омада буд, то ҳол қисман қарздорӣ вуҷуд дорад. Изҳороти дигари баҳсбарангез, ки аз забони раиси ширкати барқи тоҷик садо дод, фурӯши барқ ба Ӯзбекистон буд. Маҳмадумар Асозода дар ин нишаст гуфт, ба Ӯзбекистон танҳо дар фасли тобистон барқ содир карда мешавад. Аммо як ҳафта пеш шабакаҳои интиқоли барқи Ӯзбекистон хабар дод, ки воридоти барқро аз Тоҷикистон зиёд кардааст. Мақомоти Тоҷикистон дар ин нишаст танҳо гуфтанд, соли гузашта Тоҷикистон ба хориҷ беш аз 2,5 миллиард киловатт-соат барқ содир кардааст. Мақомот дар ҳоле аз ифшои омори фурӯши барқ ва маблағи он худдорӣ мекунанд, ки дар дохили кишвар мардум бо маҳдудият барқ мегиранд. Таҳлилгарон мегӯянд, ба хотири танқидҳо дар дохили кишвар мақомот аз додани баъзе маълумот худдорӣ мекунанд. Содироти барқ ба хориҷ дар Тоҷикистон ҳамеша як мавзӯи баҳсбарангез буд. Бархе сокинон мегӯянд, аввал бояд мардум дар дохили кишвар бо барқ таъмин шаванд. Мақомот борҳо гуфтанд, барқи зиёдатиро ба хориҷа мефурӯшанд. Изҳороте ки шубҳаву гумонҳои зиёдро ба дунбол дорад. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Сафорати Тоҷикистон дар Русия бо нашри як баёнияе гуфт, аз ҳалокати як нафар ҷавони тоҷикӣ бар асари садамаи нақлиётӣ даргузашт хабардор аст ва ба наздикони марҳум изҳори ҳамдардӣ баён мекунад. Шаби 27 январи соли равон дар наздикии деҳаи Нови шоҳроҳи Ершов-Фозин ки садамаи мудҳиш рух дод ва ба иттилои сафорат дар ин садама ҳамчунин як ҷавони дигари тоҷик ҳам ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштааст. Консулгарии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Уфаи Русия барои расонидани кӯмакҳои зарурӣ ба наздикону пайвандони марҳум ва осебдида изҳори омодагӣ кардааст. Гуфта мешавад, ҷасади ҷавони тоҷик тариқи шаҳри Москав бо ҳавопаймо ба Душанбе интиқол дода шуд. Солона ҳазорҳо нафар барои дарёфти кор ба Русия мераванд ва як қисмашон ҳамон ҷо бо сабабҳои гуногун мефавтанд. Вазорати корҳои дохилии Русия хабар додааст, ки шаҳрвандони хориҷӣ аз моҳи январ то декабри соли 2022 нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 камтар шаҳрвандии Русияро қабул намуданд. Ба иттилои манбаъ, соли 2022 дар Русия ҳудуди 700 ҳазор шаҳрванди хориҷӣ шаҳрванди Русияро дарёфт карданд. Ин омор нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 44 ҳазор нафар камтар будааст. Ҳамзамон ба иттилои манбаъ, 40 шаҳрванди Русия дар дохили кишвар аз шаҳрвандии худ даст кашиданд. Моҳи қабл Вазорати корҳои дохилии Русия гуфт, давоми 9 моҳи соли 2022 119 ҳазор ё зиёда аз 1% аҳолии Тоҷикистон шиносномаи русӣ гирифтаанд. Ин дар ҳолест, ки Русия гирифтори ҷанг бо Украина аст ва даҳҳо ҳазор шаҳрвандаш кишварро тарк карданд. Мақомоти Тоҷикистон паёмади майли аз ҳад зиёди мардумро ба гирифтани шиносномаи русӣ намегӯянд. Иддаи нигарон ҳастанд. Муҳоҷирони корӣ ин санадро ягона роҳи осони кору зиндагӣ дар Русия мепиндоранд. Ҳомиёни ҳуқуқ дар Қирғизистон мегӯянд, муҳоҷирони қирғизистонӣ дар Русия ба онҳо муроҷиат ва барои эмин мондан аз ирсол ба ҷанги зидди Украина кӯмак мехоҳанд. Аммо дар Қирғизистон намедонанд, ки ба қирғизистониҳои муқими Русия чӣ гуна кӯмак расонанд. Садҳо ҳазор қирғизистонӣ дар солҳои гузашта шаҳрвандии Русияро гирифтаанд, аммо аз шаҳрвандии Қирғизистон даст накашидаанд. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, ин масъаларо бояд дар сатҳи давлатӣ ҳал кард. Азиза Абдирасулова, ҳомии ҳуқуқ дар Қирғизистон, мегӯяд, дар 2 ҳафтаи ахир ба вай даҳҳо зодаи Қирғизистон аз Русия муроҷиат кардаанд, ки шаҳрвандии он кишварро доранд. Қирғизистониҳои дорои шаҳрвандии Русия намехоҳанд ба ҷанги зидди Украина сафарбар шаванд. Дар Вазорати умури хориҷии Қирғизистон ва бахши қирғизии Радиоозодӣ гуфтанд, ҳамасола 9000 шаҳрванди ин кишвар соҳиби шиносномаи Русия мешаванд. Бахши якрӯзи таърихро дар таҳияи Хиромон Бақозода ҳамроҳ мебинем. Якуми феврали соли 1993, як сол баъди ба узвияти Созмони Милали Муттаҳид қабул шудани Тоҷикистони соҳиби истиқлол ва ҳам дар авҷи ҷанги дохилӣ дар Душанбе аввалин намояндагии ин созмон боз шуд. УНМОД ё ҳайати нозирони Созмони Милали Муттаҳид бо ҳадафи назорат аз ҷараёни сулҳи Тоҷикистон ва кӯмаки башардӯстона дар кишвар дафтари худро боз кард. Баъди ин намояндагиҳои дигари Созмони Милали Муттаҳид ҳам боз шуданд, ки дар рушди иҷтимоиву боло бурдани сатҳи огаҳии мардум аз ҳуқуқ ва имкониятҳо талош карданд. Солҳои охир Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон барои мавқеи заифаш дар робита бо маҳдудшавии озодиҳои сиёсӣ интиқод мешавад. 1 феврали соли 2011 дар Душанбе созишномаи миёни ҳукуматҳои Тоҷикистону Русия дар бораи таъсиси марказҳои фарҳангиву иттилоотӣ имзо шуд, ки барои шурӯи кори намояндагӣ Россотрудничество заминаи ҳуқуқӣ гузошт. Идорае, ки 2 сентябри соли 2011 боз шуд, аз назари мунаққидон сохтори калидии Русия дар нашру паҳн кардани идеологияи ҳукумати ин кишвар дар саросари ҷаҳон ба шумор меравад. 1 феврали соли 2021 Шаҳбол Мирзоев, як сарбози собиқ, ки 7 солро дар бистари беморӣ пушти сар кард, даргузашт. Ҳуқуқшиноси ҷавон бо ихтиёри худ ба артиш рафта буд, вале дар пайи латукӯби шадиди ҳам хидматаш аз пои рафтан маҳрум шуд ва талошҳои волидону фаъолон барои муолиҷаи ӯ бенатиҷа буд. Сарбозе, ки Шаҳболро ба ин ҳол оварду яке аз намунаҳои бераҳмии шадид дар артиш гардид, ба 9 соли зиндон маҳкум шуд, вале баъди ин ҳам ҳодисаҳои хушунат ва марг дар артиш ба расонаҳо роҳ ёфт. Бонки Миллӣ арзиши асъори хориҷиро барои имрӯз чунин таъин кардааст. Бинандагони азиз, инҷо расидем ба поёни барнома. Мунтазири назару пешниҳодҳои шумо ҳастем. Ба мо нависед. Хайр, худо нигаҳбонатон.